салом мегӯям ба корбарони гиромии радиои Озодӣ, ҳамаи онҳое ки ин лаҳзаҳо дар канали мо Озодӣ видео моро тамошо доранд. Шалоги хоҷа ҳастам, чун ҳамеша дар ҳамин вақт дар хидмати шумо азизон ва албатта бо сархати хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон, ки баъдан баъзе аз ин мавзӯъҳоро мо ба шакли муфассал дар барномаи хабарӣ пешниҳоди шумо хоҳем кард. Фаромӯш накунед, барномаи хабарӣ баъд аз 3 соат дигар дар Озодӣ видео бозам ки канали радиои Озодӣ аст дар YouTube пешниҳоди шумо мешавад, дар пахши мустақим ва ҳамин гуна дар www.ozodi.org ки вебсайти радиои Озодӣ аст. Умедворам ҳар ҷо ки ҳастед саҳату саломат ҳастед ва омодаед ки чанд дақиқаатонро барои мо бибахшед. қаҳрамононро пешвоз гирифтанд. Шаби гузашта фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Душанбе пуриздиҳом буд. Садҳо нафар барои истиқбол ва шодбош намудани ширкатдорони сабқати ҷаҳонии самбо гирди ҳам омаданд. Варзишгарони тоҷик бо 4 нишонӣ ба ватан баргаштанд, ки яке аз ин медалҳо тиллоӣ аст ва онро дар шаҳри Бухарест, пойтахти Руминия, ба гардани Хушқадам Хусравов, паҳлавони номдори тоҷик овехтанд. Ин пирӯзиашро Хушқадам ба кӣ бахшид ва чаро мураббии ӯ ба ҳангоми тамошои сабқат дар пахши мустақим оби чашм рехтааст? Дар барномаи хабарӣ метавонед аз забони худи онҳо бишнавед, зеро ҳамкорони мо дар байни пешвозгирандагон буданд ва суҳбатҳоеро ҳам бо онҳо анҷом доданд. Дар барномаи имрӯз ҳамчунин аз ҳукми додгоҳӣ дар нисбати омилони занозании хунин дар қабристони Хованскаи Москав низ хоҳем гуфт, ки қарор аст ҳамин соатҳои наздик эълон шавад. Муттаҳамони ин даргирӣ бо гузашти 2.5 сол аз ин ҳодиса ҳукми худро мегиранд. Қабристони Хованскаи моҳи майи соли 2016 шоҳиди як занозании хунин шуда буд. гурӯҳе аз афрод аз муҳоҷирони тоҷик барои ҳаққи кор кардан дар қабристон аз онҳо ҳақ хоста буданд. баъди рад шудани тама байни муҳоҷирону ин гурӯҳ муноқиша сар зад ва 3 зодаи шаҳри Роғон кушта шуданду 20 муҳоҷири дигари тоҷик захм бардоштанд. мақомот дар баробари дигарон Юрий Чабуев, ки қабристонро раҳбарӣ мекард, он замон боздошт намуданд ва дар Хованскай бояд бигӯям, ки бузургтарин қабристони қораи Аврупо, ки дар майдони 197 гектар доман густурдааст, то рӯйдодҳои ин ки рӯйдодҳои хунин ки буданд дар 2 соли пеш, даҳҳо зодагони Тоҷикистон машғули корҳои чонгурканӣ, тарошидани санги мазор ва нигоҳбини қабрҳо буданд. Хуб, тавре ҳам гуфтам, дар барномаи хабарӣ мо тафсилоти ин мавзӯъро пешниҳоди шумо хоҳем кард. мукофотҳои давлатӣ дар остонаи ҳодисаи таърихӣ. Эмомалии Раҳмон дар пешорӯи ба фаъолият оғоз кардани чархаи аввали нирӯгоҳи Роғон ба шуморе аз мутахассисон ва коргарони ин нирӯгоҳ мукофотҳои давлатӣ дод. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин маросим бунёди Роғонро роҳи асосӣ ба истиқлолияти комили энержиярасидани Тоҷикистон омида ва гуфтааст, ки он омили муҳимтарини таконбахши иқтисодиёти миллӣ, афзоиши ёфтани иқтидори содиротии кишвар ва боиси таъмин намудани сатҳи зиндагии беҳтари сокинони кишвар мегардад. таври шумо ҳам медонед, қарор аст рӯзи ҷумъаи 16 ноябр нахустин чархаи ин нирӯгоҳ ба кор дарояд. ҳамкорони мо барои пӯшиши ин мавзӯъ дар Роғон қарор доранд ва агар то шурӯи барнома гузориши онҳо ба дасти мо расид, ҳатман пешниҳоди шумо хоҳем кард. барои зинда мондани вакили тирхӯрдаи қирғиз, пизишкони тоҷик дар вилояти Соғд мубориза мебаранд. вазъи вакили маҷрӯи 32 сола вазнин арзёбӣ шуда, ӯ дар шӯъбаи эҳёгарӣ бистарӣ будааст. ҳамла ба ин вакил, ки низ соҳибкорӣ ҳам мекардааст, шабона ва бо милтиқи шикорӣ сурат гирифтааст. пайвандони ин вакил дар суҳбат бо ҳамкорони мо чӣ гуфтаанд? баъди 3 соати дигар бароятон тафсилот хоҳем дод. тоҷирони бозоре дар шаҳри Қурғонтепа эътироз доранд. норозигии тоҷирон аз он аст, ки молики бозор мехоҳад дар ҷойи кори онҳо таваққуфгоҳ бунёд кунад. тоҷирон мегӯянд ҷое барои рафтан ва идомаи тиҷораташонро надоранд. гузорише дорем дар ҳамин бора баъди 3 соати дигар дар пахши мустақими барномаи хабарии радиои Озодӣ. ва албатта боз чанд мавзӯи дигар ҳам ҳаст, ки ҳамкорони мо дунболи ин мавзӯъ ҳастанд. то барномаи хабарӣ худо хоҳад, ин гузоришҳо низ ба дасти мо хоҳанд расид ва дар 15 дақиқаи дигари барномаи хабарӣ мо барои шумо тафсилоти ин ва дигар мавзӯъҳоро пешниҳод хоҳем кард.
خب وابسته به آنکه شما چند روزی اخیر از ما درباره کار نکردن طرفه سلام بیلاین در روسیه میپرسید. خب از اون همکاران ما با مسئولین این شرکت تماس گرفتند و آنها گفتند که کار نکردن طرفه سلام بینو بر نقصان تکنیکی است. خب اونا میگن که در زودترین فرصت رفع می شود. اما با این هم باید بگم که حالا انجین شرکتی تماس فعال شده است که به شرکت توجیک تلکوم تعلق دارد و مسئولین این شرکت میگن که پیوست شوی به این انجین صحبت ها رو در روسیه و دیگر کشورها با تاجیکستان آسان خواهد کرد. یک خبر دیگر هست. دانشجوی لکسوس سوار زنی را در نزد خانه‌اش در شهر دوشنبه پخش کرد. این صدمه به روزی 12 نوامبر به عمل آمده است. سر چنبر ماشین که گرانبها است دانشجوی 19 ساله دانشگاه اسلوونی روسیه و تاجیکستان نشسته بوده است. او از عهده اداره ماشین نبرآمده ساکن 31 ساله پایتخت را به هلاکت میرساند. فعلا وزارت کارهای داخلی این حادثه را تحقیق دارد. خب ما نیز هر چیز شد برای شما بازم خبر خواهیم داد. تشکر که ما را در این چند دقیقه تماشا کردید و طوری گفتم بعد از 3 ساعت دیگر برنامه خبری پیشنهاد شما می شود. یعنی اگر دقیق‌تر بگم ساعت 1 به وقت پراگ، ساعت 5 به وقت دوشنبه و ساعت 3 به وقت روسیه. ما منتظر شما.